салому дуруд ба кулли мухлисону ҳаводорони футбол. Ин ду рӯзи сипаришуда бозиҳои тамошобобро дар Лигаи Чемпионхо манзури мухлисон намуд. 18 гол дар бозиҳои аввали даври якчорниҳоӣ ба самар расонида шуд, ки ин ҳам рекорди ҷолиб ба ҳисоб меравад. Давоми онро мо ҳафтаи оянда шоҳид хоҳем шуд. Дирӯз дар Париж тӯи мухлисони ПСЖ ба мотам табдил ёфт, чун каталониҳои дар қарзғотида комёбӣ муқобили қубчаҳои пули шайхони араб ба қайд гирифтанд. Имрӯз мо бар як сари ҷонибҳо баъди бозӣ менигарем ва мебинем, ки бозингарону мураббиҳо чиё гуфтанд. ҳатман обуда шуда наворо то охир тамошо кунед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ман бо дастаи худ ва сатҳи бозии онҳо дар рақобат фахр мекунам. Ҳар ду даста бозии хубро нишон доданд, ки писанди мухлисон шуд. мо муқобили дастаи қавии ҳимояи хуб доштем ва аз бозии даставии бачаҳо фахр мекунам. Ин футболбозон дар ҳақиқат худро фидои даста мекунанд. Рафиня бозингаре аст, ки аз давидану ҳаракат хаста намешавад. мо дар гузашта баъди сар додани 1-2 голро афтода мешудем, вале болои ин чиз кор кардем. Пас аз чанд сол мо дар якчорфинал қарор гирифтем ва аллакай як қадам ба пеш гузоштем, вале дар пеш боз 90 дақиқаи дигар моро интизор аст. Лигаи Чемпионхо ҳамеша мусобиқаи мушкил ва бозиҳои ҷолиб дорад. ман голи аввалро хело интизор шудам. медонистем, ки ин бозӣ хело муҳим барои мо аст. барои ба ҳадаф расидан ҳама корро карда истодаем. бигзор фаворит ҳамин ПСЖ боқӣ монад ва мо кори худро кунем. ин мавсим кори ман осон набуд, чун ҷароҳатҳо монеаи кор мешуданд. ҳоло бошад кӯшиш дорам, ки дар сатҳи баландтарини худ қарор гирам. ман ва ҳамдастаҳоям ба саволҳои дигарон дар ин ҷо ва дар майдон посух дода истодаем. мо медонистем, ки дар ин бозӣ ҳама чӣ мушкил мешавад. ҷузъиёти кӯчак нақши калон дар натиҷаи дидор расонид. мо нимаи дуюмро хуб оғоз кардем ва пешсафиро ба даст овардем, вале дар охир вазъ бар нафи рақиб шуд. бахусус голи сеюми Барселона аз зарбаи кунҷӣ, ки мо бояд сади роҳашро мегирифтем. дастаи рақиб аз имкониятҳо хуб истифода бурд. акнун мо бояд ба Барселона сафар карда ҳолатро тағйир диҳем. ман Барселонаро ҳеҷ гоҳ фаворит нагуфтам. ман қайд карда будам, ки Барса таърихи бузург дорад. ин даста таҷрибадор аст ва 5-уми Лигаи Чемпионхоро ба даст овардааст. мо бошад ягонто. ман ягон маротиба рақибро аз худ ва дастаам боло ҳисоб намекунам, ҳатто агар онҳо беҳтарам бошанд. ин ба тафаккури ман рост намеояд. ман ҳанӯзам фикр дорам, ки мо ба Барселона сафар карда он ҷо ғалаба ба даст меорем. мо бозии осон интизор набудем ва то охир мубориза бурдем. агар касе интизори рақобати саҳлу сода буд, пас он нафар Барселонаро намедонад. бозии кушод гузашт. дар нимаи дуюм мо якчанд имкониятҳои хуби голзанӣ доштем, аммо ин рост аст, ки ҷузъиёти кӯчак ба натиҷа таъсир мерасонад. иштибоҳҳои кардашуда набояд дар рақобати ҷавобӣ такрор шаванд. чӣ хеле ки интизор мерафт, бозӣ дар ҳақиқат фишори зиёд дошт, вале чизи ҷолиб баъд аз он рух додааст. расонаи Диарио AS менависад, ки дар утоқи либоси вазкунии ПСЖ муноқиша байни Килиан Мбаппе ва капитани даста Маркиньос сар задааст. ба ақидаи Маркиньос, рафтори бозингар дар бозиҳои охир ва ошкоро аз тарки даста кардан гуфтани Мбаппе ба рӯҳияи бозингарон таъсир мерасонад. ин рафтори Маркиньос ба Мбаппе писанд наомадааст ва ӯро тела низ додааст. дигарон ҳардуяшонро ором карданд ва аз рӯйдоди баъдӣ чизе навишта нашуда. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. ҳатман обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимонед.